салом бинандагони хабартиҷӣ, умедворам ҳама тансиҳату саломат ҳастед. имрӯз як ҳунарманди ӯзбекистон ки ҳамаи мо шумо мешиносем, ҳунарманди пешвои Ӯзбекистон Юлдуз Усмонова афзудааст ки чанде пеш дар арафаи Рамазон, моҳи Рамазон ва дуюмаш ки мусулмон ҳама ҳастем, мегӯяд ман то ҳамин ҳол ҷим истудам ва тоқат кардам ва дигар тоқатам буд шуд, дигар натавонистам худама дошта. Бар рӯи ҳамин дар навор гуфтааст ки ман агар лозим шавад ҷанг мекунам кати изроилҳо киянд? онҳо ҳичка нестанд, онҳо дар вақташ ҳичкиам набуданд ва он Израил мамлакатам нест ва ё худошон медонанд, нағз медонанд. лозим шавад ман як гурӯҳро ҷамъ мекунам ва ба сӯи онҳо меравем. чӣ хеле ки дида истодаед, ҳама ин палестино ва мусулмонҳоро зада истоданд. Изроил, дӯстони азиз, имрӯз фикри мо чӣ мешавад? Эрон, инҷа Турсия ки онҳо ба ин ҷанг назар карда истоданд, вале амал ҳиччи амал нест. барои ҳамин дӯстони азиз, чӣ кор бояд хоҳад кард ва Юлдуза мана баромад, ҳатман дар комментария нависед.